ҷонаш меброяд. Ё-моё. По пусидагия, прямом смысле по пусидагия, зинда ба зинда. Ужас, просто ужас. Пораби пусидагия, бача. Зинда ба зинда пусидагия. Ваҳ, балин. Вай бала. Поча пусидагия. Бо пушти ӯ бо антисептика чизе ка спиртной ба фикрам чи балои шапид и просто представить невозможно чи хели дарда и ҳис кадеста. Пацан ёшае где-то 26-27 сола зиёд неста, не ки ин қадар проблема. Азоби сага кашиде ки. Гноишидагия пош, гноишида пусидеста, ира би нигоҳ кардан невозможно. Пои одаме на, пои одаме бача ягон чи не, оператор гиря кадеста. Беҳад вазм, беҳад азоб кашидагия пацан. Айтмам гиря кард. баъди тамошои ҳамин видео ку одам медони чӣ хел ҳаётша қадр кардана сар мекуна уже. ҳазор бор шукр ки дасту пои сиҳату солим дорем. Даже нав тоҷики омадага ҳама ҳичи неста пеши ида. И дарде ки и дора. Ваҳ. Бачаҳои ёш машқ кунен, танатона следит кунен, нигоҳ кунен.